Салом алейкум бародаро, дар имрӯза видео ба телефон таргават мекунем дар брокери Pocket Option ва гапа намекашонем, сразу кора сар мекунем. Ман уже ситуация ёфтам, нигоҳ мекунем дар инҷа васхиятияши тренде беғарзаю трендови ликвидност ҳастай дар инҷа чихел мебинем ва нарх ба як откати кардагиш ҳама ҳамин урвинора пробиткесай ликвидности ҳамаша гирифтесай ва ҳози охирон минимум да омадай. Ман фикр мекунем ки ҳоз мегарда барои мо 2 минут $5 сини боло сделка мекунем. ҳози дар инҷа мумкинае ки охирон минимума пробит кунав ва гашта сини боло бара. Барои мо ждат мекунем, агар минимума пробит кад сразу дагон мегирем, сини боло сделка мекунем. Ждат мекунем. Мебинем охирон минимум обновит кад сразу $10 сини боло сделка мекунем. охирон минимумда ҳама вақт стоп-лоссҳои бисёр места ва нарха гардонда метавона. Барои мо ҳамиҷа сразу сделка мекунем. Агар яке нагзашт, худташ валютаро ҳалиш кунем. плюсая ки абро ҳама сделкаҳомон гузашт, 3 плюс гирифтем. далши дига ситуация мекунем. Ситуация нава ёфтам, гӯш кунед. дар инҷа нарх максимуми пешинаш дар наздик шидестай. ҳоз ждат мекунем ки ликвидностша бигира, камтарак пробитш кунад, ликвидностша бигира, сразу сини поён сделка мекунем. 2 минут $5. ждат мекунем. пробит кад, сразу сделка мекунем. пробит кад, сделка кардем. анаки ждат мекунем. Ман фикр мекунем ки ай уровень нарх шурӯъ мегардад, барои ки дафъаи пешам нарх айҷа нормални сини поён фурмагия ва ман боварӣ дорам ки ликвидности зиёд дорад дар инҷа. ликвидностиш ҳамон қай ҳастае ки нарх откат кунад, сини поён фурора. ждат мекунем. сделкамон гузашт, наконец-то баланса $200 кардем. имрӯза торговый планам задем. ба ҳамин видеоро ба анҷомам расонӣ мешавад. видеоро поддержка кардана фаромӯш накунед ва фаромӯш накунед ки телеграм каналам дорам, метавонед дар оҷам подписатсия кунед. дар оҷам информатсияҳои соз мебарояд. ҳама каса давай.